ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз, ҳаматон ба якҷаҳон ташаккури зиёд ки бо дастгирии ҳамаи шумоён аз қишлоқи Ниёзбек давлат замин додагӣ хона пӯшти истодем. Бисёри одамо савол доданд ки барои чи инҷа хона сохтитон раҳ дур аст. дӯстони азиз, барои оне ки сохта истодем шароит надоранд, дар ҳаминҷо участка додагӣ хонашонро мо пӯшида дода истодем. Бо дастгирии ҳамаи шумоён ҳамоқа хона пӯшида шуда истодааст. Бо камтари дигар дӯстони азиз, ҳама касе як дастгирӣ мекунем. худо хоҳад кришашро бардошта. ҳозир хонаеро нишон медодам, чақадар буд шудагӣ, зешудагӣ, болоҳош уҷа буд шудагӣ, ми кришаш мондагӣ. худо хоҳад айбу ношунам карамитим иншоалло бо дастгирии ҳамаи шумоён. дӯстон, хайр, рафтем видеоро то охир тамошо кунем. ҳамин гуна мана ловидагӣ дӯстон, барои борон шута нафурӯмданаш, болоҳошам пӯшидагӣ. худо хоҳад инҷа оинак мешавад, инҷаш дар, инҷа оли бо инҷашам оинак мешавад. бисёри худотон медонитон ки барои ин чақадар маблағ лозим аст. ин дута дар мешавад ва инҷа даромад, инҷа ҳам даромад. дӯстон, барои ҳамин сабаб хона пӯшидан осон нест. мо то адастҳомо омадана кӯмак карда истодем. барои ҳамин сабаб ба шумоён муроҷиат карда истодем ки ҳамин камтар бошад ҳам саҳми худа гузоритон, то ки як оилае ки шароит надоранд дар ҳаминҷо омада зиндагӣ кунанд. дӯстони азиз, пешакӣ ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккури зиёд ки саҳми худа гузошта истодаед. дӯстони азиз, дар ин дунё ҳеҷ кас посбон намемонад. барои ҳамин сабаб ҳаракат карда, ҳамин камтар бошад ҳам ҳозир подписчикомо бисёр шуда истодааст. ҳама кас ҳамин камтар бошад, мақадар 100 рубл 200 рубл, ҳеҷ кас мисол ягон чи намешавад бо ин пул на хона пушташ. барои ҳамин сабаб ҳамотон якта дастгирӣ карда ҳамин 100 рубл 200 рубл ки чи мақсад дошта, бисёри одамо мақсад ки хайр мекунанд. дар рӯи экран карти Сбербанк ва Душанбе Сити дорем. ми камтар дӯстони азиз як дастгирӣ мекунем. худо хоҳад ин хона буд мешавад бо дастгирии ҳамаи шумоён. бешумоён мо ҳеҷ ҳастем. дӯстон, ашқон бахшиш ҳархела комментари нохушӣ нанависед. дӯстон, бисёри одамо ҳархела комментари мекунанд ва комментариро хонда намешавад, удалит карда мепартоем. ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккури зиёд. касоне ки хешу табораш аст, ҳамсояш аст, шароиташ нест, ҳатман дар зери ҳамин видео комментария кунитон. худо хоҳад рафта мебинем, дар ҳақиқатан ҳам шароиташон набошад, ҳамин гуна хона сохта метим. баъди ин хона боз як чизро нагуфта намонам, боз як проекти дигари мо дар шаҳри Кунибодом, маҳаллаи Арабо гуфтаги ҷо ҳаст. дар унҷа дар ҳақиқатан ҳам хеле камбизоат ҳастанд. фарзандашон дар шаҳри Русия ҳаст, на пул мепартанд, на дигар. хайвай мавзӯъро гуфта мегузарам, баъдтар видео мекунам. дуюмин бо мавзӯи мо ҳаст. баъди ин хона боз як хонаро буд карда метим. ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккур, ки чи мақсад дошта бошад, худованд ҷомеаи амалӣ бошад. ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккур.